ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкашон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шавад, дар ватсапи экранмода рӯй кунен. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор 13 мошинои фурӯшӣ дорем, ки ва дигар чиёи лозимӣ бо ада чига ҳам аст, ки нархҳои арзон карда тамаша бари шумо пешкаш мекунем. ҳар як кадом бошад номероша мемонем. Кадоми шумо дар хали мошин бошад барои реклама кардан, марамат рӯй кунем, реклама мекунем. Хоб дӯстон азиз, мошиное ки мо қабул кардем номбар мекунем, баъд мегузарем бар навори мошинои фурӯшӣ. Hyundai Santa Fe бо нархи арзон аз территорияи Москва. Опшим Алиши аст. Дӯстон азиз, хоб мотоциклои фурӯшӣ аст бо нархи арзон аст. Opel Astra аст соли 99 аст бо нархи арзон срочна. ва аст Toyota Rumion аст ки соли нав ва американка. Дӯстони азиз, ва аст Opel Astra бо нархи арзон аст. Corolla 1 аст бо нархи арзон. Daewoo Tico аст бо нархи арзон. аст Opel Vectra бо нархи арзон. Hyundai Avanta аст ва аз 2110 аст бо нархи арзон ва Daewoo Nexi ва курси имза 111 сомон. Навор асар мекунем, мегузарем ба навор марамат рафтем. мегзарем ба якум эълони имрӯза. дӯстони азиз, усто ҳастанд, ки устои таҷрибаи чандсолаи кори аст, устои буручатка ва устои мақсад ки травитин. дӯстони азиз, ба ҳама ҷо худшо мебинам, мақсад ки одам дорам. хоб нархоша дӯстони азиз менависед, ҳаққи коришона буручатка дӯстони азиз аз 45 сомон сар мешавад то дигар нархоша аст ва траватин дӯстони азиз аз 25 сомонӣ аст. хоб 45 сомонӣ ва то 85 сомонӣ, мақсад ки маҳсулот шикати. ҳаққи устошон 45 сомон аст қатъи маҳсулотш. агар шумо мисол хоҳен, нархаш 85 сомонӣ барои 1 квадрат. ин нархи траватин, мақсад ки 85 сомонӣ бо маҳсулоти худашон кат, яъне ки маҳсулотша худшон меоранд, мезананд метавон. агар ки ҳаққи кориша гӯри маҳсулотш агар худтон дошта бошед, шумо дошта бошед, мақсад ки 45 сомон ҳаққи коришона. Обшим нархошон 25 сом, 45 сом, 85 сом қатъи маҳсулот шикати ва нархи буручаткам 45 сомон. дӯстони азиз, уже чанд сола опти кори дорам, худшон бо мақсад қатишон одам, мақсад ки дорам чанд тае ки дар кортон бошад, ба ҳама ҷо меян, мақсад ки кортона буд мекунад. кадомида ки ҳам хали устоҳои профессионалӣ дар кор бошад. хоб ҳар ду рақамошон кор мекунад. ҳар ду рақамошон да рақамҳои 91 понгинашда ватсап дорам. марамат метавонед тамос гиред. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. деи мошини фурӯшӣ мешавад дӯстони азиз, срочная Toyota Rumion американка SK. соли бори 6 2007 сол аст ки сӯзишвориш бензини хӯлия мотори гашти 4вд дӯстони азиз, ки 4вд ҳар чорош мекаша мошини бадай як гашти 4вд коробка автомат. мошин мега беҳтарин ҳолат дай. 8 моҳи дигар танировка дорад, 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, утулкадаги аст, балон 80% аст, кондитсионер, электропакет ва дигар чиҳои лозимӣ. мошини Toyota Rumion, мақсад ки SK ҳама дадуршам SK. дӯстони азиз, мақсад ки балоношам 80% аст, мақсад балон алишта мекунен, фарош заводской, обши бампери худаш ҳамаш аз худаш. дӯстони азиз, нархи мошина мега 90 000 мекунем, бо мегад муомилаи хуб мегад мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод, яъне ки шаҳри Бухтар чапаи тарафи Калхозобода қарор дорад. нархи мошина чӣ гуфтам, 90 бо муомила дорад. якумаш рақамҳои дастӣ 2403 рақамҳои дастӣ тоҷикистон аст, кор мекунад ва ватсап ҳам дорад. дуюмаш рақамҳои Россия, ахираш 95, инашам кор мекунад, инашта ватсап дорад. мухлисои агар бошад, мақсад Toyota Rumion, мухлисои Toyota Rumion, мошин ҳамаш тайёр аст, ягон деталаш кор надорад. мошин хелаки яд аст, мошин хай стоиша тоза, ин мошино хай балқоқаи чӣ намешаванд. дӯстони азиз, агар харидори аниқ боша мегад муомила ва савдо мекунем. марамат рақамошон омодаги аст, метавонем ки тамос гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, мерседесҳои Е-класси 201 кузов, беҳтарин ҳолат. соли бори 6 1991 аст, ки сӯзишвориш бензина, мотори 2.3 турбои, коробкаш механикаи, ҳолати мошин баъдуром, беҳтарин мошина, краска шуд ва светои зури баъд. дӯстони азиз, мошин хелаки дасти ягодамда гаштиста. 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, утулкадаги нест, мега балон мегад 60%, ходовой мега соз, тоқа суми холи алиш намешавад. нархи мошина мега 35 000 мегем, бо мегад муомила мегад мекунем. мошинани ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 91 сол Mercedes Е-класс 201 кузов, мошин бензини холи 2.3 турбо. 9 моҳ ҳуҷҷат дорад. мошин дар шаҳри Душанбе.
ин ҳами рақамҳо мегафони ҳисобшуна рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳо WhatsApp дорам. 35 та муомилат алиш намаша тоқа суми холӣ. Мошин хай дискаошам фасон то наз мошинча хай стоишай мухлисои хича дора. Марамат метавонед ки занг занед. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастаи баъдрон ки дар кузифи Caravan Universal соли бори 1999 ҳастае ки сӯҷифориш газ бензина мотора гишаши простои ҳастае коробкаш механикае ҳолати мошин баъдрон беҳтарин мошин мегӯяд 4 та баллон мегӯяд нав яъне ки 95% мегӯяд дӯстони азиз баллон алиш намекунен ҳуҷҷатҳои мегӯяд солонаш кардагӣ ҳастае утлам мегӯяд дорад дӯстони азиз моторш мегӯяд гарантия карди мотор мегӯяд зури бада мегӯяд кузуф мегӯяд гарантии салон тозак мошин обшим мақсад ки сода мошиншон боварӣ доштан соҳибшон мошин сайсарш мегӯяд зури бадае. Хоб нархи мошина мегӯяд 59000 мегӯяд бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем ва алиши мегӯяд фақат ба мақсад ки ягон Mercedes сечка бошон мегӯяд алиш вариант мешавад ба сечка мисол ки объёмни ба фикри ман нархи хай мошин чун 59000 сом аст объёмни боша бо хубтарак аст мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда нархи мошини сумаки 59000 бо муомила дорад алиши фақат ба сечка. Дӯстон азиз ҳаз рақамошо рақамҳои соҳибшунаи рақамҳои димушта 987 ишта WhatsApp дорам. Мошин хай мақсади дестинч хе тозак астае ягон савол дошта бошед ягон маълумоти иловагӣ прамои занг занед ба шумо фаҳмода мекунад ва арзона мекунанд. Агар шумо давомхали мошинаи фурӯшӣ бошад хона замин квартира худо ки реклама кардан дар рақамҳои болобуда 20 WhatsApp аст рӯи мо рекламада мемонем. Мегзарем ба панҷум мошини навбатӣ. Дӯстони азиз мошини алиши астае ки тоқа алиши Hyundai Santa Fe мошин дар Москва ва мошиное ки дар Тоҷикистон буда бошад алиш мешавад ки дар ҳамон территорияи Россия ҳам бошад алиш мешавад фақат ки мошин мегӯяд номери тоҷикӣ дошта бошад. Хоб Hyundai Santa Fe 2008 сол сӯҷифориш бензини холияи мошин 2.7 мотора дӯстони азиз мақсад ки 6 веде бошад чихе бошад михел 2.7 моторш мегӯяд мошине коробка автоматае мошин дӯстона полни приводае обшим полни мекаша полни привод. Хоб мошин кондиционер электропакет обогрев ҳамаи намуд комфорта дорад. Мошин полни худ комплектатсияш яъне зурае. Дӯстони азиз алиш мешавад ки ба мошиное ки дар Тоҷикистон бошон мегӯяд ин мошин дар Москва аст ба мошин дар Тоҷикистон буда алиш мешавад. Агар дар ин Москва мошине ки дошта бошед номери тоҷикӣ карди бошон мегӯяд алиш мекунад. Обшим ҳам дар Москва алиш мешавад ҳам дар Тоҷикистон ки ба мошине ки номерои тоҷикӣ дошта бошанд ҳама хел вариант мегӯяд пешкаш кунад. Мошин дар Москва сумакиша гуфтагӣ нест чанд сум мефурӯшанд мошина метавонед ки худтон маълумотша аз соҳибшон гиред. Ин ҳами рақамҳои дастишона рақамҳои 12 рақамҳои Россия ҳам ин рақам кор мекунад ҳам дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дӯстони азиз доранд. Hyundai Santa Fe дӯстони азиз полни мақсад привод мошин дар Москва вариантҳои алиши фақат кардӣ. Илтимос мекунад беҳуда мегӯяд нороҳат накунад фақат конкретна одамое ки ҳама хел вариант дошта бошанд алиш мекунанд. Дигар маълумотои пурра ва аниша аз рақамҳошон гиред. Марамат. Мегзарем ба шашум мотоцикли фурӯшӣ. Дӯстони азиз мотоцикли фурӯшӣ астае ки мотоцикли Ливан дар номаш соли бори 6 мегӯяд 2014 сол 150 куба пачка мегӯяд соҳибшон мақсад ки дӯстони азиз овардагӣ ҳастанд аз ҷои намедорам нагуфтиянд мақсад ки пачка 150 куба астае сайсиянаш мегӯяд ягон ҷош хеле ягон кор надорад ягон хеле ҷои вайронош нестае. хоб дӯстона растамошка мегӯяд кардагӣ нест яъне ки техпаспорт мегӯяд дорад ҳама чиzoш комплект мақсад ки перчатки мисол каска паска ҳамаш қатиш комплект ҳастае. хоб растамошка мекунӣ фақат мекунӣ ҳай мекунӣ нархаш мегӯяд 13000 сомон аст боз мақсад ки муомила дорад. ин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тӯз дӯстони азиз. Мотоцикли Ливан 2014 сол яъне ки зурош буда дӯстони азиз 13000 сомон аст бо муомила доштае. хоб дута рақамҳои соҳибшуна рақамҳои мегафон дасти 07 ва рақамҳои Россия ахираш 73 WhatsApp доранд. агар мо ягон ҷоша инто фаҳмода бошам ягон хатогӣ боша агар барои ҳамин метавонед ки шумо дар рақамҳошон занг занед ба шумо ҳам фаҳмода мекунад ҳам бо арзон мекунанд. срочно мегӯяд пачкаи марамат занг занед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Hyundai Avanta ҳастаи баъдрон ки светои сафед срочно нархи арзон. соли бори 2009 сол ҳастае ки сӯҷифориш газ бензинаи мотора 6 литраи коробкаш автоматае. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд кондиционер дорад кор мекунад обогрев сидени монитор влог клим контрол дӯстони азиз хадавойчаш мегӯяд суд астае беҳтарин хадавой дорад мегӯяд
хай дӯстон бо мақсад ки бо ягон маълумотои пураша мегирен. Документош мегӯяд то моҳи марта ҳуҷҷат дорад. Нашуд утурша нагуфтиям. Опши мошин мегӯяд ҳамаи намуд комфорта дорад. Нархи мошин мегӯяд 69 000 сомон аст, боз мақсад ки муомила дорад. Нархи мошин 69 000 сомон аст, бо муомила дорад. 2009 сол Hyundai Avanta. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ин рақамҳои телефони соҳибшон ва рақамҳои ватсапшон шахсоне ки мехаред то қасми холияй алиш намешавад, сроч намегӯяд, ягон сум бо муомила мегӯяд, фақат барои харидор рафта мошин аз пеш бинед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia ҳастаи дӯстон ки срочна соли бароишаш 1995 сӯзи фурӯш газ бензин. Мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Нархи мошин 9000 сомон аст, бо хақиқатчон гап мезанем. мошин хеле састаи зур аст, миёна аст. хай нархшам қимат 9000 сомон мошин дар шаҳри Бухтаре. Ака чанд сум арзон мекунам ки нашахтон мепурсем. мошин ашод ҳуҷҷаташ ягон чи гуфтагӣ аст, ба фикри ман надорад. нархи мошин 9000 сомон аст, муомилаш хитон мекунем. Мара рақамош аст, занг занем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. ваз 2102 ҳаст, баъдон ки мошини советский молодежи чихеле ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем. соли бароишаш 2007 сол сӯзи фурӯш бензини холӣ. мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин дӯстони азиз 10 моҳи дига мақсад ки ҳуҷҷат ва утул ҳамин хел чӯшамаш кадаги 10 моҳи дига ушим танировка ҳуҷҷата бухту маълумот ча мепурсен. мотор коробка мегӯяд ай лада приора мондагаст дӯстони азиз. мошин мегӯяд бензини холӣ кард мегӯяд гаштагастай. рул мегӯяд гидравликай. 4 та мегӯяд электропакет дорад. хадавои мегӯяд судастай. азадаги пуштаги мегӯяд надорад. балон мегӯяд 90% дӯстони азиз. системаи музикаш мегӯяд зури баъд молодежни кадагастай. ва нархи мошина мегӯяд 25000 гуфтесиям соҳибшон бо мегӯяд омада мегӯяд бинед махфушид бо арзон мекунед. нархи мошин 25 та қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ, яъне ки тарафи колхозобод чапаи шаҳри Бухта. илтимос мегӯяд беҳуда мекунад, занг назед, фақат харидорои конкретна. ина рақам мегафони соҳибшон метавонед ки харидорро занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон Opel Vectra A. мошин нав краса кардага светои вишнои олучагии свет. соли бароишаш 1995 аст ки сӯзи фурӯш газ бензин мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. тунам мошин хай ки у вектраҳои 30000 25000 нест. мошин хай ҳолаташ средняй. ҳамин хел дар қадр қоматаш маълуме ки мошин хай нав краса кардяна не ки мошин гаштагиай, хела гаштагиай. опши мегӯяд мотор мегӯяд суд аст, коробка мегӯяд суд, хадавои соз, краскаш мегӯяд нав кардаги аст, антифриз мегӯяд зада мондаги аст. антифриз дӯстони азиз мошин хай немхалис аст. ина нашуд ҳуҷҷаташ гуфтагӣ нест. мумкин ҳуҷҷаташ буд мекунед. опши расштона гирем. хоб нархи мошина мегӯяд 17500 гуфтесай соҳибшон бо мегӯяд мақсад ки муомила мекунем. чихеле гуфтум нархи мошин 17,5 сомон аст. 95 сол светои олучагӣ краскаш хай соз нав рақамошон мегафон. шахсоне ки мехарем маромад занг занед. я лайка дареқ надорем занед ва навори моро то охири охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 1. дӯстони азиз фарош не ки ранги мақсад ки Corolla афғонӣ аст, не ки мошин худаш мегӯяд Европаи. соли бароишаш 2007 сол аст. Toyota Corolla 1. 2007 сол бензини холӣ, мотори 1.6 литр, коробка автомат. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хай нарӯшка кам кор дорад, бамперош краскош пайдаги аст, як чанд ҷош дар сурат маълум аст. обшиб камтар мақсад ки нарӯшка кор дорад. хоб мошин хай электропакет, кондитсионер, светои сафед, европои ка мегӯяд 2007 сол фарош ки ранги Corolla афғонӣ аст. ақибош ранги Corollaҳои солҳои амин ҳозира. амин Corollaи 2005-6 авто. нархи мошина мегӯяд 40000 мегӯем бо мақсад ки муомила мегӯяд мекунем соҳибшон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони ҷомӣ. мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад, утлам мегӯяд дорад. бо хай мақсад ки мотор коробкаш рафта ҳатман аз пеш. ин мошинар асосии роли асосиона бозӣ мекардаги ҳамин мотор коробкаст, барое ки коробка бо ай мотор қиматтарак аст, ҳамира рафта аз пеш бинем. мошин чихел дар ноҳияи Абдурахмони ҷомӣ рақамош аст мегафон. шахсоне ки мехарен конкретна маромад занг маълумотча гирем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузофи седан, светои сафед срочна. соли бароишаш 1994 аст ки сӯзи фурӯш газ бензин, мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар
ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин салонша десте хай тозак созастай, мошин сӯхти сафед, балонша миёна, ҳуҷҷатош ки буч дегастай, нархи мошин 25 та бо муомилаи хуб дорад. 94 мошина хай зара аз пеш рафта бин хай қачон конкретна савдо кунен, расуди ҳуҷҷатона хитон бо гирем. Мошин ҳуҷҷат надорад, балонша миёнай, сидани сафед. мошин дар шаҳри душанбе рақам мошин астаи мақсад вавилон. хоб то қасуми хула мега алиш намешавад, шахсоне ки мехарен марамат занг занед. одамое ки мошинои фурӯш дорен, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан мо реклама мекунем, марамат сурат маълумот дар рақамҳои болобда ватсап ҳастад, рӯй кунед, рекламада мегзарем. ба 13 мошини фурӯшӣ Daewoo Tico астае ки бо нархи арзон ҳолати хуб срочна. Daewoo Tico соли бари 6 1996 суи фреш газ бензин, моторш 0.5 литра, экономни баъд мошин бен ян экономни, коробкаш механикаи мошинека дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошина ҳуҷҷатош қатъи чизош буч дагастай, хоб мошин ҳолати миёна астай, судастай, айни ҳол меравад мебиёяд. нархи мошин 8000 сомон астай, боз мақсад ки муомила дорад. нархи мошин 8000 сомон астай, бо муомила дорад. қарор дорад дар шаҳри Спитаменда, яъне ки шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Спитамен, шаҳраки Спитаменда ошун қарор дорад. нархи мошин 8 та бо муомила дорад. аз пеш ҳаста рақамҳои ҳисобшон аста тисел, шахсоне ки аз он тарафҳо бошанд, ки он тараф рафтанен, мошинча нархи арзон кардем бундагастай, бо муомила дорад. то қане ки суми хулия. ин буд навори музаи мо то видеои оянда.